ҳамҷорон азиз, якта эълон. Дар деҳаи Ҳоҷи Қатаган, болои балницаи беморхонаи Мачитон, ноҳияи Ваҳдат, шаҳри Ваҳдат, як боғи фурӯшӣ ҳаст дар миқёси 7 гектар. дарахтҳояш нок. Анами нока хӯрдем, роҳат кардем. Нокҳои беҳтарин. Ин боғ салакак бесоҳиб мондагӣ. Агар ин нок об хӯраду сари вақт буриш шаваду дору занад, ин пули холӣ. ана вай нокҳои майда, нокҳои сероб астку. байнашон беда коридагӣ. обаш чӣ хеле ки мана гуфтан фаровон аст. ҳуҷҷатҳояш боғдорӣ. фурӯхта мешавад. деҳаи Ҳоҷи Қатаган, болотараки беморхонаи Мачитон, беморхонаи касалиҳои сил, шаҳри Ваҳдат. анин нокҳояш. хай ин боғ нигоҳубин талаб мекунад, бесоҳибтар мондааст. 7 гектар будааст. гирду атрофаш маҳкам ҳама аз гову мол эмин, барое ки ҳама гирду атроф боғ аст. ана ҳамҷорон азиз, ман рақами соҳиби боғро мемонам. ба кадоми даркор муроҷиат кунед. мана нокҳояшро бинед, чӣ хел бастагӣ аст. одами нигоҳубин намондааст. барои ҳавай мефурӯшанд. ана ҳамунҷа ҳамаш то ҳамун тарафа боғ рафтагӣ. ин тараф то поён. хай 7 гектар да. мана ин нокҳояш. беҳтарин нокҳои бамаза ман чашидам. анамин ноки бамазатарин. ана ин. хай ҳамҷорин азиз, шумо медонед хоҳишатон. марҳамат, ба соҳиби боғ занг занед. чанд пул бошад аз ӯ пурсон шавед. ман рақами телефони соҳиби боғро ба шумо менависам. дар ин ҷо агар шумо ин боғро маблағгузорӣ кунед, беҳтарин боғ мешавад. аз ҳамин нок кунед. ин нок беҳтарин будааст. ман навдидам ин нок дар ин ҷо, ман ҳаминҷа беҳтарин мешудааст. ин пули холӣ гуфтамонам. ё ин ки инҷа барои писта бениҳоят пистабоб будааст. ман ҳамин замин пистабоб. метавонед писта шинонеду баъд аз 10 сол қариб $1 миллион ҷамъ кунед. дар паноҳи худо бошед.